дар марафони велосипедронӣ тамоми сокиноне ки ихтиёр доштанд аз рӯи имконият дар ҳамоиш иштирок намуданд. ин иқдом аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст. ҳоло велосипедронӣ дар Тоҷикистон бештар хоси онҳоест ки дар фикри беҳбуди саломатии худ ҳастанд ва онҳо ҳам аксаран танҳо ба дасткор ё дар вақти холигии худ дучархасаворӣ мекунанд. ҳадаф рушди дучархаронӣ дар кишвар ва ҷалби таваҷҷӯҳи мардум ба он аст. ҳамчунин дар ин рӯз дави миллӣ бо иштироки беш аз 3000 иштирокчиён, роҳбарони ташкилоту корхонаҳо, ҷавонону варзишгарон ва дӯстдорони дав бо суханронии роҳбарияти мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода оғоз гардид. қайд карда шуд ки дави миллӣ яке аз рӯйдодҳои муҳимест ки ба пойдории ҳаёти солим, ҷинояткориву амалҳои ношоиста ва устувории дӯстии халқу миллатҳо мусоидат менамояд. дар қатори дигар сокинони кишвар имрӯз мардуми сарбаланди шаҳри Турсунзода низ бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар дар чорабинии имрӯза тамоми хурду бузурги шаҳри Турсунзода иштирок намуда аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва бахши кор бо ҷоноварӣ шаҳри Турсунзода бо диплом, медал ва сипосномаҳо ғолибон ва иштирокчиёни чорабинии имрӯза қадрдонӣ карда шуданд. ман фикр мекунам ки бешак баргузории чунин чорабиниҳо барои рушди варзиш, инчунин тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, пешгирии бемориҳои сиёратӣ, инчунин пешгирии амалҳои номатлуб миёни ҷавонону наврасон мусоидат хоҳад кард. дар анҷоми чорабинӣ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба беҳтарин варзишгарон ва иштирокчиёни фаъол диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъоти Навид.